салому алейкум дӯстони азизу гиромӣ. Закази навбатии мо, закази беҳад калон. Хоб биёед якҷо дида мебароем. Дар ин ҷо каф барои ришгирӣ ва симои элемент беҳад чизи хуб аст. Каф барои ришгирӣ атрнок, парфюмернӣ. Ина духшам, парфюмшам бисёр одамо заказ мекунанд. Полностью наборашам мисол заказ мекунанд. Полный набор дар ин ҷо мана бо парфюмашам ҳастай. Ин аромат 100 мг восьмой элемент оригинал беҳад мисоки буёи аҷоиби гемки молодёжни спортивни бу. Хоб дарш инҷо ба парфюмое ки нав бромадан, ин ароматҳоям нав бромадан обязательно боша мебинем, ба шумо гав мезанем чӣ хелиян. Ин ози бисёртар заказ метонем бисёриё лекин ози заказ кардан ба офиси мо бисёр заказошон омадеста айнан ай ҳамин парфюмо. Дарш зубной паста 200+, инам беҳад пастаи популярниай 200+, концентрированӣ, яъне ки ай обычни зубной паста 3 баробар кам истифода мебарем. Чӣ хел ки мебинед, ай обычни зубной паста 3 баробар кам истифода мебарем. Инам гӯем ки беҳад чизи хуб аст, бисёриё ай ҳамин заказ мекунанд. Дарш инҷа бо парфюмо офирики мадмазел, яъне ки ин нав бромад, инам бӯи беҳад аҷоиб дорад. Обязательно тавсия мекунам, пробникашам омадестай, обязательно бо шумо ба гав мезанем. Хоб дарш ино мужской аромато, мужской парфюмо. Хоб Умо Филис майдаш 35 мг кармани ва Best Bros бо гӯем ки 35 мг кармани. Дарш инҷа ба гӯем ки ин ароматҳоям беҳад хушрӯанд. Ман ба бисёр Умо Филис махқулай. Ҳарду ароматҳоям аҷоибанд, ба ҳамаш мисол ки тавсия мекунам. Best Bros бисёртар молодёжния, Умо Филисам бисёртар аллакай гӯем ки синни солаш камтар калонтар одамогаям хушрӯ мебиёяд ва синни солаш майдакодаям хушрӯ мебиёяд. Беҳад аҷоибай, бо гӯем ки ба ҳаматон тавсия метиҳам. Ино калонуша флаконшам бо хеле аҷоибай. Хоб дарш меравем дар инҷа крем спентанолом. Иноам беҳад бисёр заказ мекунанд одамо. Гӯем ки нархшон беҳад арзонай, лекин сифатш зурай. Дарш дар инҷа гел для душ именно персики гел для душо ба ман худи бушон беҳад махқулай ва обязательно ба шумоям тавсия метиҳам. Инҷа ба дута ози омадагиай. Дальше у нас значит обязательно красный перец. Ин беҳад чизи хубай барои одамое ки мехоҳанд мӯи сар бароранд, мехоҳанд гӯем ки рехтани мӯи саршона пешша бигиранд. Ин ҳам хеле калонай. Мисол ки ина чӣ хел истифода мебарен, ира гӯем вақте ки мӯи сартона мешӯем ба шампун, обязательно шампуни рост волос аз серияи экспертмона тавсия метиҳем. Ва ира гӯем ки ба мӯи сартон мешакену где-то 15-20 минут меистад, пакетик карда мемонен мӯи сара, меистад 15-20 минут, баъд шушта мепартоен. Беҳад гӯем ки чизи хубай, мӯи сар рехтанша пешша мегирад, мӯи сар баровардан ба ёрдам мекунад. Камтар вақте ки мӯи сарро мешакем камтар гарм мекунад. Ин нормал не, барои ин ки занҷабил дорад, мӯи сара меброрад. Одамо бисёр заказ мекунанд ай ин чиз, барои ин ки ай ростӣ эффект дорад. Дарш инҷа ба кремо барои даст уже бисёриё заказ мекунанд, барои ин ки вақти тирамоҳу зимистон уже вақти он аст ки бисёриё дастшон мекафад. Дарш гел для душ, инам гел для душ Мексикаям буш хеле аҷоиб аст. Метонем хеле мисол ки бинед аҷоибанд. Дарш парфюм пуртужур ҳозирам ки каталог ба арзон шудагия, барои мен обязательно одамо бисёр заказ карсодан. Парфюм пуртужурам стойки хушрӯ хеле гӯем ки мисол ки заказ медодаги одамо хеле бисёран ай ин чизам. Дарш гӯем ки инҷа ба бисёртар заказҳо Дона Филис, анами Умо Филис мужской аромата женскиш, ин 50 мг уже Дона Филис бисёртар цитрусовиай буш. Дарши киба ки мисол ки цитрусови буё маъқулан, ай ҳамин заказ мекунанд. Хоб бо инҷа ба мужской аромато Ланселот
инам беҳад бӯи культурни беҳад бӯи гӯем ки аҷоиб необычняй обязательно тавсия метиҳам. Мисол ки вақте ки ина чияш нағзай вақте ки шумо версияи майдаша мегирен метавонед ки любой ҷо кайти худатон барен. Гӯем ки мисол чем калон ино ҳам удобниян, мисол сумка ба бардачок ба любой ҷо ба меистанд, ҳам гӯем ки кайти шумо дар ҳама ҷо гӯем